Qayramanlık ki nisbat ve həmin davrəyə soru güzəştə, həcm istehsali mahsulati səmərki çorda azdan 0%, kişovarizə şaşı azdan 0%, qardiş sağlığı çəkanaqdahı azdan 0%, navlavuzuri basarmaya asusi, çiluyaka azdan 4%, avzoyu şefdən, rujdi nüsbi iqtisodiyyati kişvarı taminən. Vəli darbarabari in, həcmi xidmət rasmıqlı pulaki bağuri, nisbat və həmin davrəyə soru güzəştə, bağluzuri 5.3% koyu şefdəst. Qardiş sağlığı xorici cumhuri dar misoli avval soli juri va 2 milyard milyon dolari Amerikayı barobar gardid ki dar tiyur ba hamin davrayi soli guzashta 27.4% kam ast. Ko'shgubi hajmi sodirot 7.9% va vorido 25% ро tashkil dod. Tamoyuli manfiy tavazuni savdo ba 1 milyard 140 milyon dolari Amerikayı barobar gardid. Tovardan dar baxshi stimuli nisbat ba dekabri soli guzashta 2.6% tashkil dod. Dar nim soли avvali soli jori hajmi istehsoli aluminiya 64,000 tonna tashkil намуд ва ин нисбати ҳаҷми истеҳсол дар нимсолаи аввали соли гузашта афзоиш ёфтааст ба 0.6%, яъне камшавӣ ба назар намерасад. Баръакс вазорати рушди иқтисод ва савдо дар ақидаи он аст ки то охири сола истеҳсоли алюминия бояд афзоиш ёбад мувофиқи нақшавое ки аз ҷониби бевосита завод қабул карда шудааст. Дар дораи он нақшаҳои ҳамкорие ки бо шарикони ки худ завод ҳастааст дар назар гирифта шудааст ки аз соли ҷорӣ тармини 300 ҳайкалоис бароҳ монда мешавад. Бо назардошти мо бурнамо кардем ки то охири сола 190,000 тонн алюминия аввале истеҳсол мешавад. Соли оянда афзоиш меёбад низ то 270,000 тонна. Агар ҳамон нақшавое ки қабул шуданд аз ҷониби завод дар ҳамкории бо шарикони худ нисбати барқарор намудани фактори технологӣ ташкил мешавад. Яъне дар соли 25% назар аст афзоиш. ин нишондиҳандое ки ман гуфтам нисбати истеҳсоли алюминия дар нимсолаи аввал нишондиҳандои омилӣ ҳастанд, аз онҳо таздиқ ёфтам. Бинобар ин мо аз ин нишондиҳандаҳо истифода мекунем ва заводам тасдиқ карда. Surati ruşdi iqtisod дар мавриди нишондиҳандаҳои макроиқтисоди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва товарон дар соли ҷорӣ чӣ қадар аст ва оё дар шароити ҳозир дорем тавре гуфтед шарикони асосии иқтисодии Тоҷикистон иқтисодшон чандон рушд карда наистодааст барое ки буҳрон аст. оё дар ҳамин шароит буҷаи Тоҷикистон бозбинӣ мешавад ё не? Чунки дар он лоиҳаи барномаи зидди буҳронӣ ҳамин нукта зикр шудааст ки дар ҳолати зарурат эҳтимол дорад буҷаи Тоҷикистон бозбинӣ шавад. Ярос пеш Маҷлиси ҳокимияти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар он қарори ҳукумат ҷиҳати маъқул донистани дурнамое ки аз ҷониби вазорати иқтисод ва савдо дурнамои нишондиҳандаи асосии макроиқтисодӣ барои соли 2016 ва солҳои 17-18 пешниҳод шудааст, маъқул дониста шудааст. тибқи ин дурнамо соли оянда мо пешбинӣ кардем ки рушди иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ нишондиҳандаи асосии макроиқтисодӣ дар сатҳи 7% ҳамин мегардад. мо дар он ақидаe ҳастем ки ва ҳисобу китобҳои нишон медиҳанд ки имконпазир аст бо назардошти бо шароите ки имрӯз дорем, шароити вобаста ба таъсири омилҳои гӯяда. нисбати саволи дуюматон дар ҳақиқат дар оғози сол баҳодиҳии хавфҳои эҳтимолӣ аз ҷониби вазорати рушди иқтисод якҷо вазорати дахлидор пешбинӣ карда шуда буд ки дар баҳодиҳӣ ки дар ҳақиқат шароити шояд ки мавҷуд ояд ки зарурати аз нав дигар монидани бюҷет бармеояд. аз рӯи мушоҳида ва таҳлилҳои вазорати рушди иқтисод ва савдо ин ҳолат ба вуҷуд намудааст ба имрӯз. гарчанде ки иҷроиши бюҷет дар 6 моҳа 96.7% таъмин карда шуда бошад, тамоми имкониятҳо ҳаст ки
dar semmoи oyanında ijrochi byudjet Murod Tahlil шуд. мо таҳлил карда истодем, яке аз нишондиҳандаҳо мисол ки асоси рушди воқеи иқтисодиёта таъмин карда истодааст, ин рушди саноат зиёда аз 14%, рушди кишоварзӣ зиёда аз қариб 7%, 6,9% ва маблағгузории сармоя 31% афзоиш ёфтааст. Инфляция дар нимсолаи соли ҷори 2,6% бахшиш ба даст оварда шудааст. Ин нишондиҳандаи дар миқёси минтақа агар бигем ҷумҳурият соҳиб шуда бигем нишондиҳандаи хуб аст, бад нест.